штатив духтаро ай ҳама чизи важни дар ҳамин бизнеси мо барои ки ҳама видеоҳо ба ҳамин штатив карда мешавад. Ман рӯз нехали штатив гирифтам то 1 метр баландиш мешавад. Биён распаковкаш мекунем. Надёж не ма да уҷа ҳуй кадагиш дошта санҷида буромадам ба ира ай упаковкаш гирифтам. Во шас распаковка мекунем. қимат нест ай 1000 сом 1500 но видеоҳои оригинали фасоне ки одама приятни ай тамошо карданаш ҳамино кати мешавад ки видео кунед. Ҳамин тарас мехоҳем ки дар соҳаи бизнестон пешравӣ кунед духтаро. Чизои дар кории бизнесона гирен жилет накунед, вложите мо дар бизнес мо ин ҳама хе чизо ҳай ки ин автоматически бовар кунед ин мечаспад телефон автоматом мечаспад автоматом азима шумода нишон метем ки чихе мечаспад ибнин магнит дора автоматом мечаспад во ҳама мустаҳками қапи дасташ ки нигоҳ кунед любой телефон да автоматом мечаспад магнит дора баъзе ҳуйш мекунам бо да видео ҳуйш мода нишон метем нигоҳ кунед ҳам мечаспад ҳам қапиданак дора агар гӯем ки во ёки телефоном нағалта бишкана баъд да и поёнакаш пул дора ки блютузаш ки титоғри мекунӣ дур рафта хоҳӣ отпечатка палца кати нигоҳ кунед меҷиқи сурат мегира видео мекунад беҳад чизи удобния нигоҳ кунед ки ман чанд намуд дорам и просто барои сумкачам гирифтам ҳозир ман тоҷикистон рафтестам да тоҷикистон да сумкачам любой момент ҳами идея да сарам биёя видео мекунам вот секрети муваффақияти ма духтаро и лампа катия и кати шабона видео мекунӣ эффекти рӯзоная метия вой бо дополнительни хоҳӣ ки видео рӯшани хуш бо настольни дорум настольниша дорум бо ихали микрофонша дорум бинед ҳамаи ҳамин инструментҳое ки ман барои видеоҳом истифода мебарам духтаро ҳамаша хада мекунам вақташ да ягон тай ҳамин набуд ҳозир ки бо дидем ки звания ки навшид камтар вложит кадан дар кора барои духтаракое ки аллакай лидерен вице-директорен старший вице-директор ки директор айзан директори болоен камтарак вложит кинен чизои дар коритуна гирен хаймали ваюш қимата инами арзонакай 1000 чанд сомай и видеои грандиозни и я ёрдамчия и как будто шумо да як кас видеотуна тайёр карда додестай бовар мекунен гирен истифода кунен ҳама вақт муваффақ бошен бонусу доходе ки шумо фаберлик мегирен и чия миллион та соҳиби хона дар мешавед ҳама зебоги ҳамаи ҳамин хона ай пули фаберлик ай ҳамаш